мана хато нафаҳмем тамошобинои азиз, на самом деле ҳамин бачаҳое ки дар зиндонанд сахт хизмат мекунанд, ҳам дар корои зуборои хайриявию ҳамин паҳн кардани аваё гарчанде пулам нагзаронанд, но дар паҳн кардани ҳамин зуборо ганда вуручато мекунанд, даже пулам мегзаронанд, баъзеҳошон пулои калон мегзаронанд, ҳатто мақсад хизмат мекунанд барои миллати тоҷик, барои мардуми тоҷик на самом деле хизмат мекунанд, асобина барои ғарибо хизмат мекунанд. Бо бисёртаргӣ ку ин бачаҳое ки дар Россия гум мешану бар ягон причинаҳо зиндон да ғалдаган, беному нишон шудаган, хонаҳошон алоқа биромада наметавонану ҳамихе беному нишонанд ку ман бовар ку чандтаоша черезамини бачаҳое ки дар зиндонанд черезамино ёфтагим. Ба ҳамин хотир ман ҳамин бачаҳоро ҳурмат мекунам, ба хотире ки хизмат мекунанд, дар бари мардум ҳастанд. Зинда бошен, алло соҳ саломат биромадан. Шерои наре ки дар зиндонҳо қарор дорен дастҳои нашиштагии одамо, мақсад дастҳои нашиштагии одамо ҳамон одамое ки мисол гӯем ҳами папаняткаҳои мужскои шиштагианда гуфте ҳамон гапо ки иними корое ки мекунанд ози пацанои ҳозира хеле коро қатӣ не. Ман шуморо важат мекунам, дуо мекунам дар ҳамин заминаҳои муқаддас. Ман доим дар ҳаққи шумо дуо мекунам. Барои чӣ? Барое ки ман мебинам хизматҳои шуморо барои мардуми тоҷик, миллати тоҷик. Шумо чӣ хел хизмат мекунед, ман мебинам ин чизоро. асобина барои ёфтани ҳамин бачаҳои гумшудагӣ шумо гандаи бад хизмат мекунед. Не ки мутаассифона иҷозат нест ман номои шуморо буром гав занаму фалони ҳазор раҳмат гум, фалони миннатдорем гум, иҷозат нест ин чиз. Но дониста бошем ки ман қадр мекунам хизматҳои шуморо.